сад шукр ки ид омад, шаҳде ба даҳон омад. Иди Иди Фитр ба ҳамаи шумо азизон муборак бошад. Шаҳлои Гулхоҷа ҳастам бо таҳввулоти ахири Тоҷикистону ҷаҳон дар барномаи хабари радиои Озодӣ. Мавзӯъ барои имрӯз 15 июн. дар Тоҷикистон намози иди Рамазон баргузор гардид. муфтии кишвар дар суханронии кӯтоҳ дар бораи садақаи фитр таъкид кард, вале нагуфт ки пули садақа чӣ қадар ҷамъ шуд. ҳақиқат аст ё туҳмат? як сокини узбекистон иддао дорад ки дар Тоҷикистон истисмор шудааст. ҷониби муттаҳам чӣ мегӯяд? ман майли одам ганда мешудам, 8 моҳ намиҷода зинданидонӣ карда. хай чуа ки набошам рафта ягон жалва накард. муъҷизаи рамазонӣ. сегоникро интизор буд, аммо чоргоник ба дунё омад. духтараки навзод дар байни бародаронаш пинҳон будааст. вай писаро таваллуд шавад, вай духтарча дуруст шуда истодагӣ будааст. барои ҳамаи мо номаши пинҳона гуфта гузоштем. аммо шурӯъ мекунем аз он ки бориш шуд ва обхезии шаби гузашта ба чанд минтақаи вилояти Суғд осеб расондааст. аз ҷумла дар Исфара роҳҳо ва 3 пул тахриб шуда боғу полисҳо зери об мондаанд. дар 4 ҷамоату 2 деҳа ҳосили зардолу ҳам нобуд шудааст. ҳамзамон бар асари омадани сел дар ноҳияи Масчо як қисми низомии вазорати дифоъ зарар дид. об ҳатто ба дохили қисми ҳарбӣ даромадааст. феълан сарбозон аз даромадгоҳи эҳтиётии қисми низомӣ равоъ доранд ва барои бартараф кардани оқибатҳои сел комиссияи вижа таъсис ёфтааст. миқёс ва зиёни молии оқибатҳои сел дар ин вилоят ҳанӯз ҳисоб нашудааст. офати табиӣ дар шимоли Тоҷикистон ҳолу ҳавои донаи мусулмонони кишвар ки имрӯз иди фитрро ҷашн гирифтанд халалдор накард. таҷлили ид аз субҳи содиқ ва албатта аз намозгузорӣ оғоз ёфт. ҳарчанд ба гуфтаи шодмони ятим шумораи намозгузорон дар масоҷиди кишвар имсол камтар ва суханронии муфтии тоҷикам дар масҷиди марказӣ кӯтоҳ будааст. шодмони ятим гузориш медиҳад. намози иди фитр дар масҷидҳои Тоҷикистон субҳи 15 июн соати 6 субҳ баргузор шуд. дар масҷиди марказии Душанбе чун солҳои қабли намози ид зери чораҳои амниятӣ доир гардид. қабл аз адои намоз ҳамагӣ 15 дақиқа пеш Саид Мукаррам Абдулқодирзода муфтии Тоҷикистон болои минбар шуда намозгузоронро ба муносибати ид табрик гуфт. солҳои қабл дар масҷид аз субҳи барвақт мавъиза ва қироати Қуръон доир мешуд. раиси шӯрои уламои кишвар дар суханронии кӯтоҳи худ дар бораи додани садақаи фитр таъкид кард. имсол бо супориши мақомот аз сокинон талаб карда шуд ки садақаи фитри худро ба масҷидҳо бурда супоранд ва маблағи ҷамъшударо ба шахсони ниёзманд худи мақомоти маҳаллӣ тақсим кунад. коре ки сару садоҳоро дар ҷомеа ба миён овард, чунки борҳо гуфта мешуд садақаро ба муллоҳо надиҳанд. дар суханронии кӯтоҳи худ Саид Мукаррам Абдулқодирзода ҳамчунин дар бораи таъмини амнияти кишвар сухан карда аз сокинон хост сулҳу суботро аз даст надиҳанд. дар кӯчаҳои шаҳр сокинон баъд аз намоз гашту гузори идона доранд. хусусан кӯдакон аз субҳи барвақт ба идгардак шурӯъ карданд. иди фитр яке аз 2 иди мусалмонҳост ки ҳамасола бо анҷоми моҳи рамазон дар тамоми ҷаҳон таҷлил мешавад. шодмон ятим, Озодӣ, Душанбе. рӯ меорем ба мавзӯъи дигар. мақомоти вазорати мудофиаи амрико мегӯяд ҳавопаймои бидуни сарнишини амрикоӣ раҳбари Толибони Покистонро дар ҳудуди Афғонистон ҳадаф қарор дод. бар пояи гузоришҳои тасдиқношудаи маҳаллӣ ин пешвои гурӯҳи мусаллаҳи фрути кушта шудааст. мақомоти интизомии амрикоӣ ба матбуот гуфтанд ки ҳамлаи шоми 14 июн раҳбари гурӯҳи таҳрики Толибони Покистон Мавлоно Фазлуллоҳро ҳадаф қарор дод. ба иттилои ин манобеъ ҳавопаймои бесарнишин аз рӯзи 13 июн ба ин сӯ дар фарози вилояти
вилояти Кунар ки дар марзи Покистон Афғонистон воқеъ аст парвоз мекард. мақомоти амрикоӣ гуфтанд ки онҳо дар бораи вазъи сиҳатии Фазлулло иттилоъе надоранд, вале матбуоти маҳаллии Покистон дар бораи кушта шудани раҳбари таҳрики Толибони Покистон хабар нашр намудааст. тибқи иттилои маҳаллӣ, Мавлоно Фазлулло ҳамлаҳои ҷунбиши ифротӣ дар шаҳри Пешоварро назорат карда, ба эҳтимоли зиёд ӯ дар соли 2012 ҳамла ба Малола Юсуфзайро ки баъдан барандаи ҷоизаи сулҳи Нобел гардид сарпарастӣ кардааст. бармегардем ба Тоҷикистон. вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон ба тафтиши қазия як шаҳрванди узбекистон шурӯъ кардааст ки ба иддаои ӯ чандин моҳ истисмор шудааст. ҷасур амиров даъво дорад ки як сокини шаҳри ҳисор ӯро чун марди кор истифода кардааст, вале мақомоти милисияи Тоҷикистон мегӯянд ин қазия хеле печида аст ва танҳо баъди арзёбӣ комил мешавад мӯйро аз хамир ҷудо кард. саҳар соати 4-3 саҳар мехезонам, мега рав овуй ку мега пойлиж мерам овуй мекунам, ака рӯз надодан. ҷасур амирови 20 сола барои хабаргирии модараш ки дар Тоҷикистон ҳамроҳи шавҳари дуюмаш мезист ба ноҳияи ҳисор меояд. баъд аз чанд рӯз модараш барои кор ба Туркия сафар мекунад ва падарандараш ӯро аз хона берун мекунад. омадам узбекистон мерам, ба ин марда гуфт ки бия, гуфт хонемада кор мекунӣ, гуфт пулта метиҳум, гуфт. من گفتم اگر راه پول ندارم چه راه پولی کار میکنم، گفتم با متی میرم. گفتم مایل گفت خونه‌شان برده استفاده برو ایبان یا مغزش اگر پول نمیده. به نقل او با وجود کار زیاد در این خانه او باز لط و کوب هم میشد. در نهایت وی درک میکند که انتظار راهکرا شدن از کارفرما بیهوده است. چیزی که شد که ایبان یا 8 مغزش و در خونه‌شان رازبار شد. ملیسا آمدن و همجای ما زدن طور خراک ده بودم ما. کی تو رو زد؟ اینم این نمان کتی سلیم. طور خراک ده بودم آمدن پشتم زدم بالقه کتی. غلطیدم و گرفتم رفتم. شهر آمدم من پیش تانکا آمدم دوری او با گفتگی عدل بوده. همجا در آمدم عرض شکایت کردم. در ریاست مبارزه با جنایت‌های سازمان یافته وزارت کارهای داخلی تاجیکستان برای آزادی گفتند که به تحقیق قضیه جسور شروع کردند. جسور امیروف میگوید مادرش از ترکیه برای برگشتش به ازبکستان $400 فرستاد. این مبلغ را هم کارفرما از دستش گرفت. اینجا دیگه چهار گفتگی زنه کرده در نام هوای روی کردگی بود. هوای خونه همی آورد داد مده هم که وای رفت که چهار پول گرفتم ای دست وای ایدر آمدم که ای دستم گرفته پول. نعمان میرزایف ساکن دهه صیاد ناحیه حصار و کارفرمای جسور امیروف این همه ایده‌های جسور را بی اساس میخواند. دو ماشین همه او با آوردن گفتن که این همه خیلی آدمه. من گفتم خب شما گفت این آدم گفته عذاب دادگین شما داکیومنتاش گرفتید پولشان گرفتید میل دادید کار میفرماندید من گفتم اکا جان من خیلی کار نکردم. این صاحب خانه میگوید جسور در عریضه‌اش همچنین نوشته است که گویا او $400 را که مادرش از ترکیه فرستاده است گرفته است. زنم گفت که همون بچه گفت $200 گفت دست ماده پول داد گفت بگاش آمده گفت همون $100 این همه خانه ولی ریموند نبود و در آمد اونجا پولا گرفته داده با شو خیلی رفت نیمی شو آمده با زنم دا گفته که این همون $100 بردگیش 200 سومی توجیکی آورده داده. خب من مایل آدم گنده میشدم 8 ماه همینجا زندگانی کرده. خیلی چوه که نباشم رفته یگون جلوه نکرد. در حالی که سنجش عریضه ساکن ترمیز در حال بررسی قرار دارد، یک منبع از وزارت کارهای داخلی تاجیکستان گفت فعلا به طور مشخص روشن نیست که این شهروند ازبکستان واقعا مورد استثمار قرار گرفته است یا نه. شما برنامه خبری رادیو آزادیро тамошо доред. як сокини шаҳри Хуҷанд ки тӯли ҳомиладорӣ таваллуди сегоник дақиқтараш 3 писарро интизор дошт, чоргоник ба дунё овард. навзоди чорум духтар будааст ки аз зарабини дастгоҳи ултрасадоӣ пинҳон монд. номи духтарро ба ҳамин хотир падару модар пинҳон нагузоштаанд. ҳамкорони мо ба аёдати модари серфарзанд ва навзодонаш рафтанд ки то ҳанӯз аз зоишгоҳ рухсат нашуданд. духтурони зоишгоҳи суғданд ки ба ҳамдигар мужда мерасонанд. шаби 12 ба 13 июн дар ин зоишгоҳ чоргоник ба дунё омад ки барои табибон воқеаи нодир аст. модарро гурӯҳ омада табрик мекунанд ва аз вазъи навзодҳо хабар медиҳанд.
نورسیده بودنشان عین حال در توری شعبه احیای نوزادان حاضر نظارتی اینتنسیوی گذرانده شده است. назокат ҳодибоев ва модари чоргоникҳо дар арафаи иди рамазон ба дунё омадани кӯдаконро падидаи хуб унвон мекунад. خدای چیزش اکنون منم زنه خدای یک معجزش می ماه شریف رمضان هم من چیزه شد اول خدا من دکتر دستگیری کردن. سه پسر با وزن از 12 تا 12.7 کیلوگرم و دختر با وزن 1.7 کیلوگرم به دنیا آمدند. با گفته آنها 4 طفل به طور معمولی تولد شده، ضرورت بریش قیصری پیش نآمده است. حالت این نوزادان در عین حال از حساب آنکه از مهلت پیش تولد شدند، از حساب آنکه نارساگی عضوها حالا موجود نباشد وزنین بها داده می شود. از همین سبب هم در شعبه دستگاه‌های معاصری که نسبت مالجی همین نوزادان طلبات دارند در اونجا موجود می باشند و هر 4 طفل در همین دستگاه‌ها حالا معالجه گرفته ایستاده است. назокат ҳодибоева дар беморхонаи ҷамоати овчи қалача фарош буда шавҳараш ронандаи маркази ёрии таҷлилӣ аст. ин ҷуфт то таваллуди ин чоргоник 4 фарзанд доштанд ки аз ҳама бузурги онҳо 15 сола мебошад. фақат ӯзиваравам сегоник мегуфтан. сегоник гуфта секадиги будан сегоник гуфта секунем вай писаро таваллуд шавад вай духтача روز شده ایستاده بوده است برای همه کنوی ما نامش پنهانه گفته گذاشتیم. намояндагони ҳукумати бобоҷон ғафуров модару кӯдаконро аёдат карда ваъда доданд ки дар парастории чоргоникҳо ёрӣ мерасонанд. давоми камтар аз 1 моҳи ахир ин бори дуввум аст ки дар тоҷикистон чоргоник ба дунё меояд. барномаро идома медиҳем. дар остонаи иди рамазон барои дастрасии сокинон ба маҳсулоти арзон шаҳрдорӣ дар бозорҳо ярмаркаҳоро таъсис дод, вале тавре маълум шуд ин намоишгоҳ ҳам чандон ба киссаи харидорон мувофиқ набуда ҳатто ба истилоҳ лимит доштаанд. тафсилот аз зарангези наврӯша. сокинони шаҳри душанбе аз шеваи баргузории ярмаркаҳо дар арафаи иди рамазон интиқод карданд. шакар мебиёранд, шакаршонам ҳам кам мебиёранд, мегиранд сраза бо мегиранд маҳкам мекунанд, саат чӣ нашуда маҳкам мекунанд, мебиёӣ бо ҳамон хела. ярмаркаҳои фурӯши маҳсулот маъмулан дар арафаи иду ҷашнҳо ба хотири танзими нархҳо баргузор мешавад, аммо сокинон мегӯянд он ба дард намехӯрад. мана гелос 20 сомон, хешафтол 15 сомон, 20 сомон ичина хай. пеш вақт мо ҳамин 8 сомон мегирифтем қимати, хело қимат. ярмаркаҳо ҳам хай мебиёранд, бисёр не. мебиёранд бо ҳамин бозорчиҳо мегиранд, савдо мекунанд, ҳамин хела. онҳое ҳам ки бо умеди бо нархи арзон харидани молу маҳсулоти зарурӣ ба ярмарка меоянд, ноумед ва бо дасти холӣ бармегарданд. бархе ҳам мегӯянд нархи маҳсулоти намоишгоҳҳо аз бозорҳо фарқ намекунад. ба ҳар ҳол ин ярмаркаҳо бе навгонӣ намонд, навгоние ки сокинонро ҳайрат зада кардааст. спед накардем, лимит кардагиянд, 30 сомон да мехарид, гажда намехарид. мақомот талош дорад бо баргузории ярмаркаи фурӯши маҳсулот дар баробари нархҳои гарони бозорҳои расмии мардум гузинае дошта бошад, аммо ин ярмаркаҳо аз назари сокинон оҳиста оҳиста шабеҳи ҳамон бозорҳои расмӣ мешаванд. имрӯз соати 5 бего ба вақти душанбе дар екатеринбург қувваозмоии ду дастаи гурӯҳи А Миср ва Уругвай доир мешавад. ҳазорҳо ҳаводори ин ду мунтахаби футбол ба ин шаҳри Русия сафар карда мунтазири оғози бозӣ ҳастанд. дар қувваозмоии аввали ин гурӯҳ дирӯз кишвари мизбон Русия бо ҳисоби 5-0 мунтахаби футболи Арабистони Саудиро шикаст дод. шоми ҷумъа ҳамчунон рақобати Марокаш бо Эрон ва Испания бо Португалия доир мегардад.
با таманнои пирӯзӣ дар ҳама ҷабҳа ва бо умеди он ки дар тарозуи зиндагии ҳар яки мо адлу инсоф ва меҳру шафқат вазнинтар бошад, барномаи имрӯзро поён мебарем. Бо сипос ба якояки шумо аз он ки имрӯз низ моро танҳо нагузоштед ва то охири барнома ҳамроҳӣ кардед. То шурӯи ҳафтаи нави корӣ бо хабару гузоришҳои нав метавонед аз сомонаи мо www.ozodi.org шинос шавед. Бори дигар идатон борак ва истироҳати хубу хотирмон дошта бошед.